бисёр роҳбарҳо мегӯянд, ки ба таргови агент, намояндаи савдо, коргари гирем ки духтар бошад. ман мегӯям, ки писар бошад. барои чӣ? барои он ки дар дунё, дар ҷаҳон анализ карда баромаданд 30% духтарҳо яъне фурӯшандаанд. таргови агент яъне ҳамин чиз. 70%аш бошад писарбачаҳо. духтарҳо дар савдо чӣ кор мекунанд? дар савдо гӯш мекунанд, муомилаи хуб мекунанд, но савдора яъне савдора то охир намебаранд. писарбача агар таргови агент бошад, гӯш мекунад, савдоро то охир мебарад. яъне савдоро то охираш чиз меравад ба вай саволҳое ки дар кор буд, ҳамон саволҳо қати кор мекунад ва бисёртар заказ мегирад. аз таҷрибаи худ гуфта метавонам, ки агар як территорияда як духтар агар кор мекард, баъд аз вай писарбача равад, бисёртар магазин, бисёртар клиент ҷамъ кардан меомад. ман аз ҳамин таҷрибаи худ мегӯям, ки писарбачаҳо бисёртар ҳаракат мекунанд ва савдо мекунанд. саломат бошед.